пеш аз видеоро оғоз кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки автори видео дастгирӣ намекунад ягон намуди қонуншиканиро. ҳар як одаме ки қонун вайрон мекунад, дер ё зуд ӯ ҷазои худша мувофиқи қонун мегирад. дар бораи Равшан Ленкоранский ба ғайр аз историяи правдоподобне ки дар бораи худаш гузаштагӣ бо ҳастай ҳар гуна дурӯғҳо ва имрӯз гап мезанем дар бораи дитаи онҳо, яъне ки дар чӣ хел мошино ӯ ҳаракат мекард ва дар бораи оне ки ҳаст ҳамаи хел информатсия ки ӯ зиндаа. Ҳамада салому алайкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва бародаро дар комментария бинависен ки видеои оянда дар бораи чӣ мехостем ва дар бораи кӣ мехостем видео дар комментария бинависен. Агар ки шумо диден ки ягон кас комментария нависондагиай дар бораи кадоми ё ки дар бораи чӣ кадом мавзӯе, агар ки шумо ҳамон мавзӯъро дастгирӣ кардан хоҳен, дар ответи ҳамон комментария бироену знаки плюс монен. Ман медонам нигоҳ мекунам ки мисол чанд кас дар ҳамон комментария знаки плюс мондаги ответишда дар ҳамон бора бо видео мо мекунем. Мисли инами историяе ки ҳозир Равшан Ленкоранский рафта барое ки шумо хостенира. ва бародаро, барое ки сум кор кунӣ шарт нест вору закон бошӣ. Шумо метавонед ин корро ба ссилкаи дар комментария бидам анҷом битен. Просто дар инҷа донистани қонуни вору законӣ не, просто донистани спорт дар кора. Агар ту битонӣ угадад кунӣ кадом ҷанговар ё ки кадом бозингар ғолиб мешавад, шумо метавонед ки дар бурди ё сум кор кунед ва фаромӯш накунед промокода истифода барен. Шумо бо ёрдами промокод метавонед ки бонус биёрен ва ин бонуса бо монеди сум кор кунед дар ӯ. Ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепичидагӣ. ва бародаро, касе ки видеои пешнава дар бораи Равшан Ленкоранский тамошо кардагӣ нестед, ба подсказка ё ки дар описание бидорен тамошо кунед ва барои онҳое ки намедонанд кӯтоҳ дар бораи он гап мезанем ки Равшан Ленкоранский кие. Равшан Ленкоранский 27 январи соли 1975 ба дунё омадагиай ва 18 августи соли 2016 аз дунё гузаштагиай, яъне ки 41 сол умр дидагиай. Бале, агар ки бисёри вору законо аз семиҳои безе бошанд, не ки дар ҳолати Равшан Ленкоранский хел набуд, яъне ки семиҳаи ӯ семиҳаи соз буданд, порядочни буданд, яъне ки оташ полисейский буд. ба хотире ки падари ӯро як группировка мекшава, одаме ки падараша киштагиай дар зали суд таҳдид мекунад ки ман вес аз танини наздикоитра мекушам. Дар он вақт Равшан ба ғазаб меояд, пистолета мебарора, ҳамон одама 4 тир мезанад. Ай ҳамаи ҳолат нигоҳ карда судия мисол мебина ҳолати ғазабӣ, мисол дигар чир, Равшана 2 сол метан. баъди аз тирма баромадан, бале чхеле ки аввал мехост ки рави падараш кунад, не ки не, наоборот воровской закон да мерава. ҳамин хел ӯ вор мешавад. И бародаро, кӯтоҳак буд, подробна информасияша ман дар ин бора видео дорам. бидорен тамошо кунед. ва ҳозир гап мезанем дар бораи мошинош ва дар бораи оне ки чӣ хел фреб мекунад. ҳастай бародан новостиҳое ки дар бораи мошинои ӯ гап мезананд, типа Audi, Mercedes, Lexus, ҳамин хел маркаҳо номбар мекунанд. бародар, дар асл Равшан Ленкоранский дута мошин дошт, Rolls-Royce ва Range Rover. ва ҳозир шумо тамошо кунед ин мошиноро. вале оз дар назари яхе одамо ҳам хел мераса ки одаме ки ин қадар бой буд, ин қадар чизҳоро контролировать мекард, ҳамин хел мошин дошт. мисол па сравнени дига одамои бойо агар сравнед кунӣ, не ки гап дар ҷай бародаро ки ин мошино ягон чи ба комфортнасш уступад намекунанд дига маркаҳои бо бойтара. ва гап дар ин ҷае ки агар ки мисол мегирифт Равшан як мошине ки танҳо дар Озарбойҷон якта буд ё ки дар Россия якта буд, дига набуд, мисол дута сета, уже и шинохта мешид. ай ҳамин хотири ҳамин моделҳоро мегирад ки ин моделҳо бисёртар
бигузаранд, метавонист ки ӯ байни талпада мақсад низамед мешавад. Чӣ хел бародаро дар видеои пешина гуфтем дар бораи мурдаи, яъне ки Равшан Линкоранскийро чӣ гуна киштанд вақте ки бо ҳамроҳи рафиқош ворои закони ӯ тараф қатӣ аз як бар мебуроянд дар раҳ рафтеса бояд ки ҳамроҳи ӯ айақибшон мошинои охранникошон меомад. Чӣ сабаб мешавад ки охраннико камтар дер мекунанд. Вақте ки меоянд пеши раҳи ӯро уже мошино гирифтагӣ буданд ва ӯро мепаронанд. Охранникошон ҳам қадар успед мекунанд ки киштани ӯро мебинанд, тамом скори занг мезананд. И подробнишама дар видео пешина гуфтагиам, будороен тамошо кунед. Не ки ҳозир мо гап мезанем дар бораи оне ки бале хабар аст ва бисёри шумо ҳам дар комментария нависондед ки ӯ зинда. Ҳамин хел хабар аст ки дар асл ма ира официально тасдиқ намекунам ва официально подтверждёни ҳам нест. Просто ҳамин хел гап аст. Ма ира подробниш мегӯям ки чӣ меган, яъне ки дар ин бора ва чӣ аргумент меоранд ки ӯ зинда типа. Яъне ки ҳозир ман видеоро шуморо нишон медиҳам, ина ҳамин видеоро мондагиян, ин ҳамун ҳолат ҳамун рӯза. Ва дар инҷа нишон дада мешавад ки гӯё ки дар ҳаминҷа махинатсия кардагиян Равшан Линкоранскийро гирезондагиян ва дар мошин ҳамин хел даже теорияе ҳам аст ки двойник ӯ буд, худаш не. Ва барои опознанӣ, яъне ки барои одама шинохтан, ягон наздикошо файрод мекунанд ки бинен ки ҳамин мурда мақсад ҳамон одама ё ин ки не. Опознанида бародараш ӯро опознават кардагиян, яъне ки шинохтагия. Меган хай бародарша ку всё равно ӯро прикриват мекунад. Мумкин ки ай кор в курси буду, мега ки ҳо ҳамои. Ва то ҳозира мега одамои пайдо шуданд ки хостан барои қаври ӯро биканану хушрӯ ба боварӣ биёянд ки ӯ ҳамун ҳаста ё ки не, қавруш мега охраният мешавад, намемонанд ягон каса. Яъне ки ин қадар аргумент қатӣ то ошто ки қаврша намемонанд кандани ва то ошто ки ӯро бародараш опознат кардагия. Ба ҳамин яъне ки скептико боварӣ доранд ки ӯ мурдагӣ нестай ва зиндай. Одамое ки мегӯянд ки ӯ просто инициироват кардагия мурдани худша, сабаби ира дар он мебинанд ки вале ин хел одамо мехоҳанд ки айдамшон охотара бас кунанд, яъне ки бо темболи барои марги Дед Хасан, тарафдорои Дед Хасан қасд гирифтанӣ мешаванд. Ва баъди хабаре мебурояд ки дута одам ай гурӯҳи Равшан Линкоранский кишта мешавад. Баъди логично мешид ки хабари марги Равшан Линкоранский мебаромад ва ҳамин хел ҳам мешавад. Ва ба ғайр аз ин ҳолате ки ӯро дар Range Rover худаш мепаронанд, бо якчанд покушени дигаре буд ки Равшан Линкоранский дар ин покушениҳо зинда мондагӣ буд. Яъне ки дар вақти тақсим кардани яке аз рингҳо ӯро корча мезананд. Мо подробно гап задагем дар видеои пешина, дар ин зинда мемонад. Ва ҳолати дигар моҳи сентябри соли 2012 дар Европа ҳам ӯро мехоҳанд ки бикушанд. Дар оҷа ҳам истифода шудагӣ буд яроқ, но дар оҷа ҳам зинда мемонад. Ва ба ғайр аз як видеои дигар аст бародаро ки сари қабри ӯ дуокунӣ рафтесиянд якчанд рафиқош ва яке аз онҳоро сахт монандӣ мекунанд дар Равшан Линкоранский ва ин видео дар интернет паҳн шудагия бо таҳди ҳамин хел название ки хеле сахт дар ӯ монанда ё ин ки ӯ худшай. Ва дар инҷа логический вопрос ба миён меояд ки якумаш ки агар ӯ худаш боша шарте ки ҳамин хел пафс на одамо қатӣ рӯи рост бихеза бо худаш сари қаври худаш хабаргирӣ биёяд, бо плюс ки камера қатӣ ки ӯро бинанд дар ин бора фикр кунанд одамо. Ман фикр мекунам ки ну и ӯ қадар правдоподобна ҳисоб намешавад. Агар ки реально мебуд ин хел рафтор намекард, ин хел открыто камера қатӣ намехест биёяд як кепка монав очки штобе ки типа намешносанаш агар худаш мебуд. Ва шумо ҳам бародаро бинед ки оё ба фикри шумо ин монанда ё ё ин ки не. Ва ҳолати дигар аст ки ба ин бо одамое ки тарафдорӣ мекунанд ки ӯ зинда ҳамин хел нишон метаҳанд бо яъне ки инами суратҳое ки шумо дар экран дидестен, яъне ки дар ин сурат Равшан Линкоранский баъди покушенӣ кардан дар ӯ ва дар инҷа нишон дада мешавад ки дар вақте ки ӯ ховай баъди ҷарроҳӣ гирифтан ва яъне ки баъди паронданаш дар инҷа дида мешавад ки ӯ бакош калтае мақсад чӣ ки шумо дар сурат дидестен. Яъне ки обычно Равшан Линкоранский хеле бак намемонд. Ина шумо мебинед ки бакои чӣ хеле буд, мисол зулфош дароз буд. То есть мешава мо бигӯем ки и ӯ нест. Биёем бародаро ихе фикр мекунем. Агар ки Равшан Линкоранский двойник мемонд дар мошинаш, ҳатман албатта ки ин моментҳоро нигоҳ мекарданд. Мисол ҳама тарафа ӯро монанд мекарданд. Чӣ хел акта дина бакоти қадари имрӯз бо мебурои бебак ва дар основной то мисол ӯра стилиш ҳама хел буд ки бакш мисол чӣ хел ки дар сурат дисен ҳам қадар буд. А дар ин видео гӯё ки одами парондагӣ бак надора. Вопрос: ин қадар одами ҳушёр агар ки двойник бимона мехеза специально худаш ҳамин хел намёк мемона ки одамо ӯро бақапанд бибинанша? Не, албатта. Ва агар ӯ боша, чӣ сабаб шид ки баъди паронданаш бакош нобуд шид? Ин загадка хеле вазмина бародаро. Ва ба ғайр аз бакош гӯшам бародаро савқадат намекунад. Шумо гӯшоро нигоҳ кунед, гӯши ки ӯ одаме ки бебакай, ин гӯш дигарай. То есть ки заключительно ма метавонам чӣ бигӯм? Агар ки ҳамин одамое ки скептикое ки мақсад бовар мекунанд ба теорияе ки Равшан зинда ва ин двойникш буд, ё ки ӯ прафан, ё ин ки худаш просто ҳамаи фейка, яъне ки одаме ки ховай
дар оператсиони стол, и вообще у одам несте, то есть ки равшан несте, ира просто як ҷои дига гирифтагӣ мондагиам. Барое ки нигоҳ кунем чизи бисёра да, отличияни бисёри бад дора. Ба кор гӯшам разница дора. Ва бародаро дар охир инами хел мегӯм ки чӣ ки менависондем дар комментария ки ҳама хел гап ҳастай. Ма рад намекунам, бале ҳама хел гап ҳастай. Но ма тасдиқам намекунам ки и гап мумкин рост боша, барои чӣ ки и официална тасдиқ шудагӣ нестай ва ма просто ҳақ надорам ки ма бигӯм ки ҳами гап ростай, ӯ зиндаа, барое ки ма худам 100% дар ин кор бовар надорам. Барои чӣ хотир ки ма ба чашми худам мерадагӣ нестам, ма худам 100% медонам ки ҳама хел ҳастай нестай. Но и просто догадка. Ҳатто что ки дар ин зинда буданаш бовар мекунед ё ки намекунед, иш ихтиёри шумоае. Фақат чӣ информатсие ки дар ин бора буд, ма дар шумо гуфтам ва ба кадом сабабо ӯро мегуфтанд ки зиндаа. Ҳамаша ма ҷамъ кардам дар ин видео ва шумо фаҳмиден. Фикри ақидатонро бародаро дар комментария бинависед. Видеои нав интизор бошед. Ҳамада хайр. Ва бародаро, агар шумо бихоҳед видеоро дастгирӣ кунед, просто метавонед лайк монед ва видеоро дар кассе метавонед поделиться кунед. Ва ягон чиз дар комментария бинависед. Тамом.